истифодабарандаи корт ягон маълумоташро дар сомона намегузорад ки осебпазир мегардад. ҳолатҳои қалбӣ ки дар Сарвсои Тоҷикистон ва давлатҳои Осиёи Марказӣ шуда гузашта истодаанд ба се гурӯҳ ҷудо карда мешавад ки онҳо ба якдигар алоқамандӣ доранд. Якум кардинг. Кардинг ҳолатҳои қалбӣ тавассути кортҳои пардохтӣ худаш аз калимаи кард гирифта шудааст ки маънояш корд аст. ҳолатҳои қалбӣ тавассути кортҳои пардохтӣ. дуюмаш фишинг. ҳолатҳои қалбӣ тавассути ссилкаҳои бардуруғ. мисол дар рекламаҳои мукофотпулӣ ва бозиҳои бурднок дида мешавад. сеюм ҳолат ки аз ҳама маъмултарин аст, паҳн шудагӣ аст, ин ҳолатҳои қалбӣ тавассути механизм социални инженерӣ мегӯянд. дар ин ҳолат қалабон бисёртар тавассути манипулятсия ва фиребу найранг ба боварии мизоҷон даромада аз онҳо маълумотҳои махфияшро гирифта, мисол дастрасӣ ба ҳамёнҳои мобилиашон пайдо карда маблағҳояшонро ба самтҳои гуногун интиқол медиҳанд. агар таҷрибаи давлатҳои хориҷро гирем ва бонкҳои хориҷро гирем, ҳамчун стереотип мондагӣ аст ки бисёр ба доми қалабон нафақахӯрон пиронсолон ба доми онҳо меафтанд. аммо аз таҷрибаи Тоҷикистон агар гирем ки ба бонкҳо бисёр муроҷиат кардаги ҳастанд, он донишҷӯёнам буданд, коркунони давлатам буданд, нафақахӯрон пиронсолонам буданд ва ҳатто коргарои бонк низ муроҷиат кардаги ҳастанд. аз ҳамин сабаб каме душвор аст ки як амин қишри осебпазири ҷомеаро ки бисёртар ба доми қалбон меафтанд тақсимот кунем. кортҳои пардохтӣ сатҳи зиндагии аҳолиро, мардумро хеле осон кардаги ҳастанд. савол ба миён мебиёяд ки чӣ хел? фарз кардем 10 сол пешро гирем, ҳангоме ки кортҳои пардохтӣ ҳоло рушд ёфтаӣ набуданд ва ҳамёнҳои мобилӣ набуданд, ҳангоми интиқоли маблағ сараввал аз он тараф равонкунанда ба бонк ташриф меовард, дар навбат интизоре мекашид, баъдан интиқол мекард. аз ин тараф бошад қабулкунанда низ ҳатман ба бонк ташриф оварда дар навбат истода, мисол баъдан аз хазинаи бонк маблағашро мегирифтанд. ҳозир бошад вақте ки кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои мобилӣ рушд ёфтагӣ ҳастанд ва бисёртар ҳамин бонкҳо кӯшиш карда истоданд ки ҳама хизматрасоние ки доранд дар як ҷо ҷойгир кунанд ва ин ҳамёнҳои мобилӣ ҳисоб мешаванд. мисол ҳозир максималӣ аз Федератсияи Россия шумо метавонед муддати 2-3 дақиқа маблағатро интиқол диҳед. дуюм, ин кортҳои пардохтӣ бехатаранд. мисол шумо пули нақдро тез метавонед аз даст диҳед, гум кунед ва баргардонданаш қийтар аст. мисол ҳангоме ки кортҳои пардохтиро шумо гум мекунед ё дар ягон ҷо мегузоред, дарҳол метавонед ба бонк занг зада онро мисол муваққатан блок кунед, дар блок монед ва маблағҳои шумо дар бехатарӣ меистанд. як чиз дигар муҳим он аст ки мисол шумо тариқи кортҳои пардохтӣ аз сомонаҳои бузург, мисол аз онлайн маркетплейс, онлайн мағозаҳо, интернет мағозаҳо харид карда метавонед ва фармоиш дода метавонед. мисол AliExpress, Amazon, eBay ва дигар. боз як чиз дигар қайд кардан зарур аст ки хароҷотҳои пули нақд. пули нақд хароҷотҳои махсуси худашро дорад. чӣ хеле ки медонем, мо амин купюраҳое ки истифода мебарем 10 сомона, 50 сомона, 200 сомона, 500 аз хориҷа фармоиш медиҳем. мисол аз Олмон бонки миллӣ дархост мекунад, онҳоро гирифта мебиёранд. ин ҳам хароҷоти махсус дорад, логистически дигар хароҷоти махсус дорад. ва як чиз дигар он аст ки пули нақд тезтар фарсуда мешавад. фарсудашавии пули нақд
ва ҳар рӯз бонки миллӣ ба бонкҳои ҷумҳурӣ фармоиш медиҳад, ки пули нақди фарсудае, ки дар хазина ҷамъ шудагӣ аст, онро оварда ба бонк супоранд, ба бонки миллӣ супоранд, ки онҳо ҳамон пули нақди фарсудашудагиро аз муомилот бароранд. тавассути кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои мобилӣ шумо метавонед пардохтҳо гузаронед, интиқол диҳед, кешбекҳо гиред. ҳозир бисёр мағозаҳо аз 1 то 50% кешбекҳо ҳамчун бонус система медиҳанд, кешбекҳо медиҳанд. ва дар ҳамин ҳолат бояд қоидаҳои оддии бехатарро низ риоя кардан дар кор. мисол, шумо мехоҳед кортатонро аксашро дар ягон сомонаҳо гузоред. корти пардохтӣ се маълумоти асосӣ дорад, ки он махфӣ бояд нигоҳ дошта шавад. ин 16 рақами корт, пан, муҳлат ва CV, ки дар пушти корт қайд шудагӣ аст барои пардохтҳои онлайн ва пайваст кардани он, мисол корт ба ягон ҳамёнҳои мобилӣ дар кор мешавад. ин се маълумоти асосӣ аст, махсус аст, ки бояд махфӣ нигоҳ дошта шавад. ва ҳангоми шумо вақте ки акс гирифта монданӣ мешед, ҳамин кӯшиш кардан дар кор ва аз тарафи худ тавсия медиҳем, ки ҳамин маълумотҳоро ягон хел карда махфӣ нигоҳ доред.